مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك. ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. тамошобинони азиз, хоҳаракҳои меҳрубон, занҳои азиз, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. дар компанияи беҳтарин ки бинем фаъолияташ чӣ хел нағзае ки занҳои тоҷики мо муваффақ шуданд. инамиҷа мисол бе дурӯғ, бе ягон таъриф зани тоҷики мо инами хел муваффақ шуд, соҳиби бонусҳои беҳтарин шуд. чӣ орзуи ҳавасе дошта ки худаш амалӣ гардон. барои ҳамун дер накунен, номерош дар рӯи экранай. ба ҳамин хоҳара ки ма Зарина нависе, наставники беҳтаринай, кора ба тарзи осон барои шумо мефаҳмона. вақте шумо менависен, шумо да ҳама условиёша мефаҳмона, агар маъқул набоша кор намекунен. барои иҷа ягон ҷои маҷбурӣ нестай дӯстони азиз, ҳамаш ба ихтиёри худтонай. ҳавас дошта бошен, шавқ дошта бошен. агар шумо да пул лозим боша, шумо аз уҳдаш мебуроен дӯстони азиз. ҳамаи кор аввалаш як камтар қинӣ дора. любой кор вақте ки равиша мерави, вақте ки меомӯзи кора, дарсиш обученияш бесплатния, регистратсияш қатӣ шуморо меомӯзонанд. вақте омӯхтен, ҳамаш барои шумо осон мешавад. духтаро шансҳои беҳтарин барои шумо додагиянд. вақте ки ҳамин каталог да шумо харид карден, барои худтон харид мекунед, барои фурӯхтану бизнес гаштану ҳар ҷо хариду фурӯш кардан нестай дӯстони азиз. барои худтон танҳо харид мекунед. чизе ки ҳамаи мода лозимай барои хона, ҳамаш дар ҳамин каталог ҳастай. мо аз мағоза харидорӣ намекунем, аз ин ҷо харидорӣ мекунем. ҳам фоидаш мода мемона, ҳам скидкаи калон қатӣ мегирем, ҳам мо метонем ки аз каталог падарка бигирем. и хеле шанс ҳечкида додагӣ нестанд дӯстони азиз. и компания агар компания ягон фиреб мебуд 25 сол фаъолият намекардак. 25 сол ки фаъолият кард, шумо аллакай донед ки компанияи қонуние, компанияи беҳтаринае ки ҳамин хел фаъолияташ пешрафтагие, ҳама муваффақ шудистай. мо занҳо нафаҳмидем ки ин хел корҳои осон дар хона нишаста мешудай. барои ҳамун дер накунед, нависен. Зарина ҳамаша шумо да мефаҳмонад. дӯстони азизи ма, тарзи тайёр намудани торти бемиксер мегӯемша, торти осонак, чизеам гӯем меарза, барое ки мо вақти бисёр монам дар ин торт намерава. ва як намуд торти ҳаст ки ҳамин хел бо тарзи осон, без миксер, бе ягон вақти бисёра гирифтан барои шумо ма пешкаш мекунам. ин хоҳиши дӯстони азизи ма буд. подписчикони меҳрубони ма ки бисёр ҳамин хел хоҳиш мекардам ки ягон торти бемиксер боша. ба мо лозимай ин торт номаш 3 стаканай. ҳамаи ами се чизиш 1 стакан қатӣ размер қатӣ гирифтагием. ана шумо бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, ма ҳамаша барои шумо мефаҳмонам. ба мо 2 дона тухм лозимай, 200 грамм сметана. ҳамин сметана 1 стакан, инами шакара дидестен, инами 1 стакан шакарам 200 граммай. сметанам 1 стаканам хел пур. баъд равған 5 қошуқ, ним пиёла равғанай. каме намак, сода, разрыхлитель дар кор нестай. сода ма описанида менависам духтаро ки бо рецептша фаромӯш накунед. 2 дона тухма бо каме намак, анами хел 1 стакан шакар ба венчик лат мезанем. хел ҳама шакараш об намеша, барое ки мо қувваи бисёр надорем ки бояд ранги миксер занем об кунем. ҳами чанд қай ҳастай басай, барое ки иҷада дар кор нестай бисёри бад. бинед худаш сафед меша, камтар мезанем 5 дақиқа. баъд содара ним қошуқча сода ҳай бо анами 1 стакан сметана. 1 стакан сметана 200 грамм, анам хел бо қошуқ ҳамроҳ мекунем. сода камтар вай реаксия метиҳад. 5 қошуқ равғана ҳамроҳи тухми шакар ҳамроҳ кардем. баъд вақте камтар реаксия дод, сода ва
сметана ҳамроҳ мекунем. Иҷода шарт нестае ки сметана бошад дӯстони азиз. Шумо ба кефир ҳам кунед, барое ки рецепти асосишда кефирай. Ҳамин торти 3 стаканда кефирай рецептишда. Ма хостум ки ба сметана кунам, барое ки кефирам доштум. Рости гап, ма бисквити сметанадора беҳад нағз мебинам. Хай бо шумоам агар ки хоҳед ба сметана кунед, нахоҳед ба кефир кунед. Ягон ҷои чизиш нестае, кефирам нағзай. Баъд вақте ки 1 стакан кефир мегирен, ина ҳози тестара дидем, ма ба сметана кардам. Сметана ки ғавсай, анамиҷа камтар хали густои метова хамири ма. Вақте ба кефир карден, камтар хамиртон тунукакай. Шумо вабше зиқ нашавен, барое ки ҳамаш ҳами як рецепта, як чӣ мешава. Сметана просто худаш ки ғавсай, ҳам хел хамира ғавс дар назари одам метова. Баъд орчам 1 стаканай дӯстони азиз, ами 200 граммай орчам, 2 қошиқ какавай. Какавай нағзша бигирен ки ҳама хел шоколадни хушрӯ бикуна. 2 қошиқ какавай, 1 стакани ами 200 грамма орд. Ба шумо метонен ки ба 1 стакан ҳамаша чен карда а 1 лаб дохтан гирен. Дар духовка дар мобайн мемонем. Духовкара пешакӣ гарм мекунем. Ҳарорати 180 градусда дар мобайн анами хел мепаза. Торт размери ами диаметри торт 22 сантиметрай. 22 сантиметрай. Маҳсулоташ ҳами худаш қади мувофиқай. Ма болоша гирифтам барое ки крошка мекунам. ровни 3 тақсимиш кардам. Бине 3 тақсимиш кардам. Анаку ҳозир кремша гармогарм буридам, тез хунук мешава. Кремша анам хел сметанаи қаймоқи, и ранги қаймоқи 20%. Шумо сметанаи 30% ам боша бикунен, барое ки ҳар чанде ки фоизиш баланд боша, то 30%, 25% боша беҳад нағзай. Мода вабше сметанаи 30% нестае, 25% ам нестае. Анами 20%аш ба мисли 25-30%. Қаймоқ навистагии болошда. И ами қаймоқи ами дар Қазоқистон мо ҳастем. Қаймоқшон ҳамияй. Хай дига хе домашний сметану ам ҳаста, ваш ба қаймоқшон бо беҳад баландай. И ҳами магазинёш ҳамияй, ай ҳама баландаш 20%. Беҳад бо лаззат мешава. Тоҷикистон да бошен ҳаста сметанои 25%. Анамура бо якта варионка ба ҳами лапатка кофтем. Аралашу тамом, ягон сироп, ягон чӣ намекунем. Барое ки қаймоқ беҳад питатсада зурай дарав питатса мекуна. Ҳами 3 соата питатса мекуна, беҳад болаззат мешава. Кремша ҳами хел жилет накунед, бисёр брезен. Ҳами 1 пачка 400 грамм сметана, 1 қути варионка, ҳар душ анам хел 1 креми ҳами торт тайёр мешава. Инами хел дӯстони азизи ма беҳад торти хубай, торти ки ҳам осонай, ҳам кам масраф ҳам гӯем мешава, барое ки торти дастраси ки тез мепазем, вақтам кам мегира. Баъд бе тарсу бе ягон чиз. И обични бисквитои классика бори нестай, классически бори хел дурунаш пузиркош майда биёяво хаф бори биёи хали нестай. Я ҳисоби ки сметана дора, камтар и бисквит, айвай бисквито фарқияти калон дора. И хел ба мисли у бисквито сабук намебиёяд, лекин маззашда гап нестай. Ма беҳад шоколадни бисквитора нағз мебинам, бо ҳами сметана дора бисёртар. Шумо кефир дошта бошен, ягон фарқият надора, кефир андозен дӯстони азиз. 1 стакан шакара, 1 стакан кефирай, 1 стакан ордай, 2 дона тухм, каме намак, ним қошиқча сода. Содара да кефирам ҳамроҳ кунед. ма чизе ки ҳаст ҳамура мегум дӯстони азиз, дар моҳи шарифи рамазон анам хел бупазен, вақтам намегира, ҳам бо лаззатакай ҳамроҳи оилаи худ мешинед ифтор мекунед. ва дар ҳаққи мо дуогӯ бошед дӯстони азизи ма. боз як бори дигар моҳи шарифи рамазон муборак бошад. иншолло имшаб мехезем, авсарӣ мехезем. ин видеора ма ҳамин рӯз монтаж кардам барои шумо ки дастгирӣ аз шумо, дӯстони азизи ма.
бо гуфти шумо бисёриютон рецептҳое ки шумо дӯстони азизи ман навистен, ягонташ ки ман фаромӯш карда бошам, барое ки мешавад ки ягон смсо спам мерава, удалид мешава, ира ютуб мекуна. Агар ман надида бошам, ё ягонтае ки агар ки гуфта бошен, агар желедор гуфта бошен, чизое ки желатин мерава, ман кардагӣ нестам, барое ки ман желатини ҳалол ёфтагӣ нестам, наёфтам. Чизе ки ман то ҳалола наёвам, наметавонам карда. Дӯстони азиз, мара бифаҳмед. Иншолло ки ман желатини ҳалол ёфтам, чизое ки ба желатин гуфтагин ман баъд мепазам. ҳозирашда чизои бежелатинай, чизое ки ҳамамон дастрас карда метонем ёфт мешавад, чизои ҳалоли болаззат қати пухтагиам. боқимондае ки чизе ки гуфтагем, иншолло ман кӯшиш мекунам дар моҳи шарифи рамазон бипазам ки шумоам дар ифтор тайёр кунен. бо чизе ки гуфтен барои дастархони идона, иншолло ман кӯшиш кардастам ки чизои беҳтарин барои шумо омода созам, шумо тайёр кунен ва дастархонтона беҳтарин ороиш диҳед. ин хел 3 соат истод, дӯстони азиз, питатса кардак. хел мях ки бисквит меша. Хай вақте ки тайёр карден, хӯрден, баъд мефаҳмен ки чӣ хел болаззатае. аллакай питатса кардак, бинен кремуш беҳад бисёр буд, қабатошда кам шуд. равғанаш 5 қошиқай дар ҳамин тесташ. баъзеҳо описаниеро намефаҳманд, савол метиҳанд описаниш дар куҷо ҳай. барои ҳамин ман бисёр такрор мекунам ки як рецепта чанд бор мегӯм, штобе ки ҳамон одаме ки намедона вай ҳамин гуфтани ман бифаҳма ки чӣ дар кораша, мумкин менависа ягон чизда лозим мешава. барои ҳамин ман ҳамаша якта ба якта мегӯм. меҳнатҳои ман ҳамаш, кӯшишҳои ман ки шумо ёд гирен, ҳамихел чизои бамазза бипазен, осон, бе миксер. дӯстони азизи ман, зодрӯзи ҳамсояҳай духтараш, ҳамсоя зодрӯзи духтарша кардак. духтари ягонааш 1 сола шуд. мо ҳамроҳи ҳамсояҳо ҳама каса рафтем, ҷашн гирифтем. рӯзи мавлуд гӯё, дӯстони азизи ман, мавлуди духтаракшонай худоҷон 100 солаш куна. ҳамеша ҳамихел сарбаланду хушбахту хонаобод боша. духтараки баъд тавфиқ ба имон калон шава. саломат бошен дӯстони азиз ки то охири навора ҳамроҳи ман буден. сарбаланду хонаобод бошен. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.